дар партави сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби роҳбарон ва шаҳрвандони кишвар бо иқдомҳои созандаи ободкории худ саҳми босазои хешро мегузоранд. дар арафаи ҷашни рӯзи парчами миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби вазири мудофиаи кишвар генерал-полковник Шералӣ Мирзо дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дошмандӣ, ҷамоати Сари Хосор бинои нави маркази саломатӣ бунёд гардид. қобили зикр аст ки тарҳи лоиҳаи бинои мазкур ё худ маркази саломатӣ дар мувофиқа бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз сифр бунёд гардида он фарогири 6 ҳуҷра, ин ҳам бошад ҳуҷраи қабулгоҳ, ҳуҷраи ташхис, доругузаронӣ, таваллудхона ва нигоҳубинии кӯдак, хатнакунӣ ва дорои дигар шароитҳои зарурӣ ё худ муҷаҳҳаз бо лавозимоту таҷҳизоти тиббӣ мебошад ки мувофиқ ба талаботи муосир бунёд гардидааст. ما سرول از اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری ترکمنستان محترم امامعلی رحمان میندار هستیم که امروز در این دولت صاحب استقلال همه ما آزاد هستیم و در این یکی از دهه‌های خوشمنظره دهه دشمندی کوهستان است. در اینجا همه مردم آرزوی آن را داشتند که در اینجا یک مرکز سلامتی بنیاد شود. این تحفه بی‌نظیر از با دستور و سفارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی و بنیاد این مرکزی سلامتی از جانب وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان یک تحفه بی‌نظیر برای مردم کوهستان تقدیم کرد. ҳудуди бинои маркази саломатӣ низ бо дарахтони сояафкану ороишӣ мувофиқ ба тарҳи муосир гардонида шуда барои дар оянда ба мавзеи бунёди гулгашти нав муносиб мебошад. инчунин барои сари вақт расонидани беморон ба ин маркази саломатӣ аз ҷониби саҳмгузори бунёди ин маркази саломатӣ Шералӣ Мирзо автомашинаи ёрии таъҷилӣ ки муҷаҳҳаз бо ҳама ашёву лавозимоти тиббӣ сатҳи муосир мебошад ба кормандони ин марказ тақдим карда шуд. имрӯз дар яке аз деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти Сари Хосор як бинои маркази саломатӣ ки бо тамоми таҷҳизотҳо муҷаҳҳаз мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ин ҳам дар рӯзи ҷашни иди парчам барои сокинони деҳа яке аз тӯҳфаҳои беҳтарин аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар мадди аввал мо тайбон кӯшиш мекунем ки ба мардум сари вақт хизмати тиббӣ расонем. минбаъд дар ин маркази саломатӣ ки дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи мазкур бунёд гардидааст барои мутахассисони соҳаи тандурустӣ ҷойҳои кории нав муҳайё гардонида мешавад. дар рӯзи ба истифода додани бинои мазкур масъулини вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон, саҳмгузори бунёди ин маркази саломатӣ Шералӣ Мирзо иштирок ва суханронӣ намуданд. аз ҷумла қайд карда шуд ки бинои нави маркази саломатӣ ва автомашинаи ёрии таъҷилӣ тӯҳфаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи таҷдили рӯзи парчами миллии кишвар ба аҳолии ин деҳа маҳсуб ёфта муҳайё гардидани ҳама шароитҳои муносиб барои некуаҳолии сокинони ин минтақаи дурдасти кишвар маҳз самараи даврони истиқлолияти давлатӣ маҳсуб меёбад. дар воқеъ агар ҳар як сокини ватандӯсти ин диёр ҷиҳати ободонии зодгоҳ ва ҷои истиқомати хиш аз худ саҳми босазо гузорад, пас бешаку шубҳа ҳар деҳаву ҳар ҷамоат аз ин ҳам зеботар гардида дар маҷмӯъ Тоҷикистони азизи мо боз ҳам гулгулшукуфон мегардад.